дар ҷомеа паҳн кардани ҳамин зеҳни сунӣ бе ҳамкорӣ бо мақомоти давлатӣ имкон надорад. баъзе одамон ҳастанд ки масалан ҳамватанони мо дур аз кишвар бегӯянд намешавад ба ватан баргардем, ҳамаш суст пешрафти босуръат мана. меред маҷлиси намояндагон идеятонро пешниҳод мекунед, мешунаванд вакилони мардумӣ, пешниҳодро қабул мекунанд, меред вазорати саноат, агар пешниҳодто хуб бошад намегӯянд ягон кас. ҳамоҳангсозии leapfrog бо стратегияи пешрафти пай дар пай мамлакат мешавад. Агар мо теъдодҳои системаи бонкиро бинем, мардҳои ҷавон то ҳамин 24-25 сола онҳо аксарияти дефолтҳоро таъсис медиҳанд. Албатта дар ҳама ин циклҳо ҷойҳои корӣ ҳастанд ки аз байн меравад. суҳбатро аз он оғоз кунем ки шумо аз аввалинҳои ба ҳуши маснӣ дар Тоҷикистон ва гузашта аз он дар Осиё Марказӣ асос гузоштед ва шумо бо дастгирии вазорати саноат ва технологияҳои нав барои таъсиси маркази ҳуши маснӯӣ ва иқтисоди рақамӣ ҳамкорӣ доред ва мехостем ки доир ба ин ҳамкориётон ба мо каме маълумот медодед ки чӣ гуна ҳамкориҳо ҷараён доранд. аввал ташаккури зиёд, хуш омадед ба таҷрабт. Дар оғози суҳбат мехостам зикр кунам ки мо терминологияро камтар иваз истифода мебарем дар ҳамкорӣ бо вазорати саноат. Мо зеҳни сунӣ мегӯем, дуруст. Ва дар раванди коркарди ҳамин доираи зеҳни сунӣ агар гирем, ин худаш таърих аст аз куҷо оғоз шуд. Вақте ки ман магистратураро оғоз кардам дар донишгоҳи Гарварди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ҳамон вақт аксарияти профессорон донишҷӯён дар бораи зеҳни сунӣ суҳбат мекарданд. Мегуфтанд ки зеҳни сунӣ як қисми иқтисодиёт ҳаст ки аллакай имрӯз дунёи иқтисодиро иваз карда истодааст. Вақте ҳамин ман таҳлил кардам ки дар Гарвард ин чӣ худаш аст, ман фаҳмидам ки зеҳни сунӣ дар умум ин системаҳои компютери ҳастанд ки мисли одам таҳлил карда метавонанд ва қарор қабул карда метавонанд. Яъне ҳамаи қисмияти ҳаёте ки одам дар он ҷо таҳлилу қарор қабул мекунад, ҳамонро зеҳни сунӣ метавонад корбарӣ карда мумкин беҳтар аз одам намояд. Ва ҳамин тавр ман мақсад ба худам гузоштам ки дар Тоҷикистон зеҳни сунъиро ташкил намоям ҳамчун як индустрии иқтисодиёт, ҳамчун як сектори иқтисодиёт. Ва чӣ ки шумо зикр кардед, соли гузашта ман оғоз кардам кори илмии худро дар Гарвард барои гирифтани дипломи магистратураи идораи давлатӣ ва дар ҳамон ҷо ман интихоб кардам ки мавзӯи кори илмиям ин бояд стратегияи пешрафти зеҳни сунӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2030 бошад. Ва ҳамин тавр ман бо муҳтарам вазири саноат ва технологияҳои нав Шерилӣ Олимпишкабир вохӯрдам. Муҳтарам вазир бисёр дастгирӣ карданд, бисёр ҳам як завқшон пайдо шуд ба ҳамин соҳаи зеҳни сунӣ. Акнун он пешниҳодҳо, тавсияҳое ки мо дар кори илмӣ доштем, дар якҷоягӣ бо вазорати саноат ва технологияи нав ҳоло корбарӣ карда истодаем. Чӣ тавр? мо мақсад гузоштем ки то охири соли равон бояд дар Тоҷикистон стратегияи давлатии рушди зеҳни сунӣ то соли 2026 қабул гардад, яъне 5 солаи омода истода. Ин стратегияро барои пешкаш кардан вазорати саноат ва технологияи нав як маркази навро ташкил кард зер тобеи вазорат. Барои таҳияи стратегия? Дуруст. Ва корбарии стратегия дар оянда. Номи он марказ маркази зеҳни сунӣ ва иқтисодиёти рақамӣ мебошад. Ва инчунин дар назди ин марказ як шӯро таъсис карда истодааст. шӯрои зеҳни сунӣ дар он ҷо намояндагони сохторҳои хусусӣ, давлатӣ, намояндагони донишгоҳҳо ва инчунин экспертҳо аз давлатҳои хориҷа пайваст мешаванд ва ин шӯро бошад дар якҷоягӣ бо маркази зеҳни сунӣ ва иқтисодиёти рақамӣ бо вазорат ҳамкорӣ карда бояд то охири сол ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин стратегияро пешниҳод кунад. Лоиҳаи стратегия. Дуруст. Ва мо умедворем ки вақти лоиҳаи стратегия қабул мегардад аз тарафи ҳукумати мамлакат, мо аввалин фундаменти бузургро мемонем барои дар оянда метавонад Тоҷикистонро аввалин маркази зеҳни сунӣ дар Осиё Марказӣ гардонад. Ташкилоти шумо ҷамъияти аст. Ин ҳамкории шумо бо давлат, нахустин таҷрибаи шарикии давлат бо ташкилоти ҷамъиятӣ барои рушди зеҳни сунӣ ҳатто дар Тоҷикистон, балки дар Осиё Марказӣ аст. Ин таҷрибаи нав аст. Чӣ гуна ҳамкориҳо пеш мебарад? Оё ягон монеа вуҷуд дорад барои пеш бурдани зеҳни сунӣ? Чӣ гуна имконияту шароитҳо доред барои татбиқи зеҳни сунӣ дар Тоҷикистон? Дар ҷомеа паҳн кардани ҳамин зеҳни сунӣ бе ҳамкорӣ бо мақомоти давлатӣ имкон надорад. мо ҳатман бояд ҳамкорӣ кунем буд бо мақомоти давлатӣ ва инчунин ба мо бисёр мо хурсанд гардидем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай ҳаст консепсияи иқтисодиёти рақамӣ то соли 2040. Он ҳуҷҷатҳоро мо дақиқ омӯхтем ва дидем ки бисёр ҳам
як база ҳаст барои оянда пешрафти иқтисодии рақамӣ ва мақсади мо он буд ки ин базаро аз нав насозему ба мақомотои давлатӣ такмил дим пешниҳод кунем ки як қисмашро навоварӣ карда пешниҳод кунем ва мо дидем ки масалан ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар хусус вазорати санъат ва технологияи нав на танҳо тавсияи моро қабул кард балки ба амал гардонид ва ин як дар ҳақиқат ба назари ман чизи таърихӣ аст ки мо дар байни 4-5 моҳ тавонистем ки як инфраструктура созем ки ҳам марказ таъсис шуд оид ба зеҳни сунӣ аввалин дар осиёи марказӣ ин марказ аввалин шуд ки аз мақомотои давлатӣ дар умуман осиёи марказӣ ки корбарӣ кардааст дар соҳаи зеҳни сунӣ мана шуро бояд ин ҳафта таъсис шавад ва инам як пешравӣ мешавад ки яъне ҳукумати ҷумҳурӣ гуфта истодааст ки мо мехоҳем ки овозаҳои ҷомеъро гирем ширкатҳои хусусӣ масалан донишкадаҳо ва дигар ва инчунин барои ман боиси ифтихор аст ки масалан мо одамои ҷавон ки бошем ҳукумати мамлакат на танҳо овозу садои моро шунида истодааст балки ба мо имконият додааст ки ҳамон идеяҳоро ба амал гардонем баъзе одамо ҳастанд ки масалан ҳамватарони мо дур аз кишвар бегӯянд намешавад ба ватан баргардем ҳамаш суст пешрафти босуръат мана меред маҷлиси намояндагон идеятонро пешниҳод мекунед мешунаванд вакилони мардумӣ пешниҳодро қабул мекунанд меред вазорати саноат агар пешниҳодто хуб бошад намегӯянд он кас яъне остинро барзада камтар амалиётро ба даст гирифта накун як принцип ҳаст ки аз вақти ман дар гарвард мехондам ҳамин мактаби идораи давлатӣ дар гарвард ба номи ҷон ф кеннеди аст президент кеннеди ва президент кеннеди як бисёр сухани хуб дошт ки шахс набояд пурсад ки давлат ба ӯ чӣ кард балки шахс пурсад ки ӯ ба давлат чӣ кард ва ин аст як шоъре ки мо ҳоло карда истодаем ва мақомотои давлатӣ инро дастгирӣ карда истодем рисолаи кори магистритам дар донишгоҳи гарвард вобаста ба тавсияи иқтисоди рақамӣ дар тоҷикистон аст шумо ин мавзӯъро таҳқиқот доред хуб дар дораи ин таҳқиқотатон шумо пешниҳод доред ки тоҷикистон яъне ки бояд имкон дорад дар заминаи зеҳни сунъӣ тариқи ҷаҳиш марҳилаҳои рушдро гузарад лекин ҳукумати тоҷикистон аллакай рушди иқтисодии иҷтимоии кишварро дурнамои онро аллакай барномарезӣ кардааст он марҳила ба марҳила татбиқ мекардад то соли 2030 ҳатто 40 қайд кард консепсияи иқтисоди рақамӣ то 2040 таҳия ва қабул карда шудааст чӣ гуна метавонем якбора траекторияи рушди иқтисодиро тағйир дод ва ин моделе ки шумо пешниҳод мекунед инро татбиқ карда дуруст шумо бисёр хуб зикр кардед ки аллакай дар мамлакати мо якчанд барномаҳои давлатӣ дар самти рушд гӯмагар вуҷуд доранд аввало ин аст стратегияи миллии рушд то соли 2030 як стратегие ки ҳамаи қисми ҷомеъро ба худ ворид кардааст ва вақте ки мо масалан амин ду философиро мебинем философияи пешрафти иқтисодиёт якаш ин пешрафти пай дар пай яъне зина ба зина марҳила ба марҳила дигараш бошад ин пешрафти босуръат тиқри ҷариш ин leapfrog гӯмагар ба назари ман ин ду модел бояд ҳамоҳангсоз бошанд барои чӣ барои он ки вақте ки мо мебинем ки мақомотои давлатӣ аллакай доранд стратегияи худ плани худ барои рушди пай дар пай ҳам ҳамоҳангсозии leapfrog бо стратегияи пешрафти пай дар пай мамлакат мешавад барои татбиқи ин барои мо заминаи ҳуқуқиам зарур аст дуруст ҳоло дар мамлакати мо аз тарафи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон як қонунгузорӣ дида истодаанд дар онҷо ин қонунгузории оиди паркҳои технологӣ ҳам паркҳои технологии саноатӣ ва ҳам паркҳои технологии рақамӣ ҳоло боиси ифтихор аст барои мо ки мо бо якчанд намояндагони парлумон бо якчанд вакили маҷлиси намояндагон ҳамкорӣ дорем барои ворид кардани зеҳни сунъӣ ҳамчун яке аз қисмҳои муҳими иқтисодии рақамӣ дар анамин қонунгузории паркҳои иттилоотӣ ва мо дида истодем ки дар он қонунгузорӣ барои ширкатҳое ки дар ҳамин соҳаи иқтисодии рақамӣ корбарӣ менамоянд барои онҳо преференсияҳои давлатӣ пешкаш карда истодаанд яъне масалан озод кардан аз андозҳо ин чизҳо вуҷуд дорад акнун ҳадафи мо ворид кардани зеҳни сунъӣ ба ин қонунгузорӣ ва мо боварии комил дорем ки дар якҷоягӣ бо вазорати санъат ва технологияи нав то охири соли равон вақте ки ҳамин қонунгузории оиди паркҳои технологӣ қабул мегардад умедворем ки он қабул мегардад мо дар он ҷо зеҳни сунъиро ҳамчун яке аз бахшҳои иқтисоди рақамӣ мебинем аз таҳлилҳои шумо мо як иттилоӣ дорем ки дар доираи ҳамон таҳқиқотатон боз мегӯем шумо мутмаинед ки дар заминаи татбиқи зеҳни сунъӣ дар кишвар маҷмӯи маҳсулоти дохила маҳсулот ба 2% афзоиш меёбад пешгоҳи шумо то кадом андоза воқеият мувофиқ аст дуруст мегӯед агар мо ҳадафи
умумиро гирем барои стратегияи рушд мо мехоҳем ки дар соли 2026 ақаллан 1% даромади иқтисодии кишвар маҷмӯи даромад бояд аз ҳамин зеҳни сунъӣ барпо гардад. Инро мо чӣ тавр ҳисоб карда истодем? Масалан, агар мо бинем ки ҳоло дар дунё чӣ намуди эффектҳо ҳаст аз зеҳни сунъӣ, мо мебинем ки эффектҳо дар иқтисодиёт ду раванд ҳастанд. Аввал ин баланд бардоштани самаронокии коргарон. Ба мисол гирем, агар ҳамин як продукте ки мо сохтем, ин барномаи рақамӣ бо истифодаи зеҳни сунъӣ барои бонкҳои кишвар ба номи скоринги зеҳни сунъӣ, мо онро дар як бонк ворид кардем дар шаҳри Душанбе ва даспитаем бонк ва таҳлил кардем ки натиҷаҳои эффекти ворид гардани зеҳни сунъӣ чӣ буд. Мо дидем ки дар байни 3 моҳ як квартали кор кард, дар ҳамон филиалҳое ки зеҳни сунъиро ворид карданд, дар он ҷо суръати пешкаш кардани қарзҳои худ ба мизоҷон 2.5 баробар зиёд шуд. Яъне коргарони бонк аз байн нарафтанд, ягон кас аз байн нарафт, ҷои корро даст надод, балки онҳо самаронактар шуданд. Корашон бо қоғоз камтар шуд, бо ҳуҷҷатҳо бисёртар муошират бо мизоҷ шуд ва инро ин имконият нишон дод ки 2.5 баробар агар як коргар самаронактар шавад, акун бинед ки ба иқтисодиёти кишвар ва чӣ қадар фоида оварда метавонад агар мо онро паҳн кунем дар ҳар сохторҳо, на фақат сохтори бонкӣ, балки дар сохтори масалан маориф, тандурустӣ ва дигару дигар. Ин як тарафаш аст. Дигар тарафаш, инам бисёр муҳим, ин аст ҷойҳои корӣ ва маоше ки оянда мутахассисони зеҳни сунъӣ дар мамлакат гирифта метавонанд, ба даст гирифта метавонанд. Агар мо Амрикоро имрӯз бинем, дар бозори меҳнати Амрико аз 5 профессие ки аз ҳама маоши баланд доранд, 3 таашон дар соҳаи зеҳни сунъӣ мебошад. Яъне 22-23 сола ҷавоное ки ҳамин доранд ихтисосшон зеҳни сунъӣ аст, онҳо 150-160 доллари амрикоӣ маош гирифта истодаанд. Ин бисёр ҳам як чизи одамро ба ҳаяҷон меовардаги аст ва дар кишварам мо ният дорем ки агар то соли 2026 мо тавонем ки кадрҳоро тайёр кунем, онҳо дар бозори ҷаҳонӣ тибқи онлайн аутсорс кор кунанд, дар кишвар истода, онҳо метавонанд маошҳои бисёр ҳам бузургро гиранд. Бо он маош чӣ кор мекунанд? Меранд хона мехаранд, меранд ягон хизматрасонии дигарро мегиранд. Дуруст мегӯед. Ва ин аст мешавад яке аз эффектҳои зеҳни сунъӣ ба пешрафти иқтисодиёт. Ҳамин тавр мо агар дар умум гирем, агар мақсади мо аст ки албатта ин ҳам мақсаду ҳам орзу, барои ин ки ин бисёр ҳам чизи мушкил аст барои пешкаш кардан, вале мо инро ҳам орзу ҳам мақсад мегӯем. Ин 2026 1% маҷмӯи дохилаи иқтисодияти кишвар аз ҳамин зеҳни сунъӣ корбарӣ карда шавад. Агар сурати ҳар солро бинем, агар масалан ҳоло иқтисодияти кишвар 7-8% афзоиш меёбад ҳар сол, аз нуқтаи назари иқтисодӣ гирем, агар мо метавонем ки ҳамон аз ҳамин тақрибан 2-3% зиёдтар шавад, агар мо пас аз соли 2026 тавонем ки Тоҷикистонро табдил диҳем ба ҳамин маркази зеҳни сунъӣ дар Осиё марказӣ. Вале албатта ин бисёр ҳам ҳадафи мушкил аст. Маҳсулоти истеҳсолкардаи зеҳни сунъии шумо барномаи скоринг ин ба маҳдудияти гирифтани қарз ба мардум таъсир намерасонад? Ҷиҳатҳои иҷтимоиашро дар назар доред, вақте ки барнома сохтед, алгоритм қарор қабул мекунад, на инсон. Чӣ аст паёмадҳояшон? Шумо як нуқтаи бисёр муҳимро ҳозир гуфтед, ин он аст ки яке аз принсипҳои кори мо ин адолат дар қарор қабул кардани алгоритм. Вақте ки мо алгоритмро месозем, албатта алгоритм вобаста аст аз он маълумоте ки он омӯзонда мешавад. Яъне алгоритм ин вақте ки шумо маълумотро мегиред, дар асоси ҳамон маълумотҳо шумо мебинед ки қонунгузории он маълумотҳо чӣ аст ва алгоритм ин системаи қонунгузорӣ мешавад ки он метавонад ба ҳамон компютер, ба ҳамин алгоритм баъд қарор карданро пешниҳод кунад. Акнун вақте ки мо алгоритми худро сохтем, ин алгоритми скоринг барои бонкҳо дар асоси зеҳни сунъӣ, мо бояд ба шумо гӯем ки баъзае ки мо ҷамъ кардем аз бонкҳои кишвар, ин баъзаи бисёрам бузург аст. Зиёда аз 5-10 ҳазор қарзҳои хурд то 30,000 сомонӣ дар баъзе мо ҳастанд. Ин дар умум гирем 5 бонке ки бо мо шартнома доранд. Шартномае ки дар тибқи он онҳо маълумоти худро ба мо доданд. Бонкҳои марказия ё ки бонкҳое ки дар минтақа фаъолият доранд? Ҳар душ. Агар мисол гирем, агар
дуруст кадом бонкро гирем масалан бонки Имон International ки дар ҳамаи кишвар паҳн ҳаст, бонки Арванд, боз гӯем агар Спитамен бонк, Орион бонк ва мана акнун ахираш ин Финка. Ина бонкое ки инҳо аксарiyatшон пешрафт ҳастанд дар соҳаи қарзҳои хурд ва дар ҳамаи минтақаи кишвар аз вилояти Хатлон то масалан вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон онҳо филиалҳои худро доранд. Ва вақте ки мо маълумотҳои худро дидем дар база, он аст аз қариб ки ҳамаи ноҳияҳои ҷумҳурӣ, аз ҳамаи қаламрави ҷумҳурӣ, ҳамаи солҳо аз 18 сола то 80 сола мо дорем дар базаи худ 510,000 қарзи хурд. Агар ҳаҷмашро дар сомона ҳисоб кунем 3 миллиард сомонӣ дар базаи мо ҳаст. Аку вақте ки мо алгоритми зеҳни синниро меомӯзонем, он мефаҳмад ки характеристикаи одамро нигоҳ карда кадом категория одамон метавонанд қарзро споранд, кадомешон дефолт менамоянд. Ва ҳамин тар аз ҳисоби он ки базаи мо бисёрам бузург аст, мо фоизи ғалати алгоритмро паст кардем, яъне минимум кардем. ва шумо бисёр саволи хуб додед ки вақте мо тест кардем, ба мо муҳим буд ки мо бинем ки ба ногоҳ ягон гурӯҳҳо нестияме ки гурӯҳҳои масалан мамлакат ҷомеа ки мо онҳоро беадолатона аз имконияти гирифтани қарз маҳрум карда истодем. Не, мо ино дидем якчанд бор, онҳое ки қарзҳоро нагирифта истодаанд, ин мардҳои ҷавон аксарият мешаванд. Ва агар мо теъдодҳои системаи бонкиро бинем, мардҳои ҷавон то ҳамин 24-25 сола онҳо аксарияти дефолтҳоро таъсис медиҳанд. Аз ҳисоби ҳамин фактори ҷомеа. Нисбат ба зан ёки нисбат ба сину сол шумо ин? Нисбат ба ҳам ҷинс ва ҳам сину сол. Агар мо ихел бинем, агар аз ҷинс бинем, агар занҳо якчанд баробар беҳтар ҳастанд дар идораи молиявӣ, якчанд баробар. Ино дар ҳамаи дунё бештар ҷалб карданд. Дуруст мегӯед, дуруст мегӯед. Аз ҳама профили хуб кадом аст барои гирифтани қарзи хурд? Ин зани масалан 35-40 сола, 2-3 кӯдак дорад, маълумот дорад барои қарзи истеъмолӣ. Анамин профил аз ҳама беҳтарин аст барои бонкҳо. То ҳамин 10,000 сомонӣ, муҳлати 1 сол. Масалан Спитамен бонкро гирем, пас аз пилот дар 2 филиал дар шаҳри Душанбе, вақте ки мо дидем ки аз як ҷиҳат сурати пешкаш кардани қарзҳо 2 баробар зиёд шуд, аз дигар ҷиҳат хароҷоти бонк барои хизматрасонии қарзҳои хурд 2 баробар кам шуд, 2 баробар. Бюрократия кам шуд. Дуруст мегӯед, дуруст мегӯед. Ва инчунин аз ҳамин қарзҳое ки мо пешкаш кардем, 98% қарзҳоро баргардон истодаанд моҳона. Баъд ҳамин Спитамен бонк тибқи қароргузории раёсат ва шӯрои нозирон ба қарор омад ки дар ҳамаи филиалҳои Спитамен бонк дар кишвар, аз 17 филиал дар умум ҳаст ки қарзҳоро пешниҳод мекунанд, дар ҳама ҷо зеҳни сунниро ворид кунанд. Ва ҳамин рӯз як рӯзи мумкин таърихӣ бошад ки дар қаламрави мамлакатамон аз Бохтар то Хуҷанд мардум имконият доранд ки то 10,000 сомонӣ бе ягон ҳуҷҷат ба ғайр аз паспорт рафта имконият доранд барои гирифтани қарз. Фақат дар бонки Спитамен. Ҳоло мо бо 2 бонки дигар шартнома баста истодем ки ворид кунем ҳамин алгоритм. Дар ҷои татбиқи зеҳни суннӣ баъзе аз ҷараёнҳои кори, фаъолиятҳои корӣ ки инсон пасив меистад, ихтисор мешавад. назари шумо дар бораи таъсири зеҳни суннӣ ба бозори меҳнат фаҳмид чӣ мешавад? Як таҳлили бисёрам хуб аст, тадқиқоти хуб, ин аз World Economic Forum, ташкилоти байналмилалие ки ҳар сол бизнес форуми бонуфузро дар шаҳри Давос мегузаронад. Тадқиқоте ки World Economic Forum гузарон мегӯяд ки зеҳни суннӣ дар умум бисёртар ҷои кориро таъсис медиҳад, балки аз байн мебарад. Яъне ина бинед, вақте мо ҳамин як фреймворк месозем, яъне як ҳамин чорчӯбаи таҳлил, мо мебинем ки зеҳни суннӣ ин чорум инқилоби саноатӣ мебошад дар таърихи дунё. Аввалин инқилоби саноатӣ ин дар асри 18-19 буд дар Бритонияи Кабир, вақте ки аз истеҳсолоти дастӣ мо гузаштем ба механикӣ. Баъд мана асри 19 шуд, дар Амрико дуввумин инқилоби саноатӣ шуд, масалан чароғ пайдо шуд, имрӯза фаҳмиши мо масалан корхонаҳо пайдо шуданд ва сеюмин бошад инқилоби саноатӣ ин асри 20 буд ки сфераи IT, масалан иқтисодиёти рақамӣ, интернет пайдо шуд. Акнун зеҳни суннӣ ин чорум аст. ҳар дафъае ки инқилоби саноатӣ мешуд дар таърихи одамизод, ҳама вақт одамо буданд мегуфтанд ки оқибати дунё омад.
вақти масалан асри 20 гӯй мегарданд, оғози асри 20 мошино пайдо шуданд, баъзе одам мегуфтанд ки ин шайтон мошин мегуфтанд, дар падарам нақл метиҳанд ки масалан бобоҳое ки мо бобаҳо гуфтем шайтон мошин ин чӣ ин, масалан аспу вайро мо аз байн бурдосем гуфта. Акнун дар охир чӣ мешуд? Ҳама вақт аними инқилобҳои саноатӣ ба самароноктар гардонидани бозори меҳнат сами худро гузошта ҷои кори навро бисёртар ташкил мекарданд, гарчанде ки аз байн мебуданд. Албатта дар ҳама ин циклҳо ҷойҳои кори ҳастанд ки аз байн меравад. Ин қонун ҳаст, ин қонуни иқтисодӣ аст, қонуни ҷомеавӣ аст ва барои ҳамин баъзе аст ихтисосҳое ки аз байн албатта мераванд. Масалан гӯем агар ҳолу бухгалтерон бисёр ҳам муҳим ҳастанд, валекин мумкин пас аз 25-30 сол аз байн умуман раванд. برای اینکه کاری بوگاتری این تحلیل و قرار است و این رو ذهنی سری میتواند اتوماتیزه کنند. شما بیکار نمیمونید. این دقیق است. یعنی مثلا اختصاصایی که بسیارتر المان‌های گومانیستی دارن، مثلا دکتر. وقتی ما میبینیم که امروز هستن الگوریتم‌هایی که کسری دید، کسری معنی سر رو بهتر معاین میکنن از دکتر، این خوب است. لیکن وقتی که ما میبینیم که مناسبتی همین آدمانی که با کسالخانه میروند با دکتران، یکی از مهمترین المان‌ها این تکنولوژی و تراپی نه، این امپاتی. یعنی امپاتی دکتر رو ذهن انسانی یگان بار نمیتواند. مثلا تواند که خودش همون چیز رو برپا نمیاد. برای همین من باوری کامل دارم که البته ما باید تحلیل کنیم، ولیکن خوف‌های از بین بردن جای‌های کاری مثلا در حجم کلان ذهن انسانی ندارد. شما بیشتر ابزارهای اقتصادی ذهن انسانی رو ترجیح برتری میدید، اما جنبه‌های اتیکیش چی میشود؟ مثلا مسئله شفافیت، نابرابری گندری و رشد متوازی ذهن انسانی در همه منطقه‌های کشور. مثلا موافق امور در سرتاسر دنیا حملی 200 شرکت 77% نوآوری رو در استحصال محصولات ذهن انسانی انجام میدهند. حملی 200 درست. ببینید این علاقه گواه اون است که نابرابری در مقیاس جهان وجود دارد. درست. در جهت رشد ذهن انسانی این پلوی مسئله شما در تحقیقاتتون فرا گرفتید؟ وقتی ما کاری خود رو فعال کردیم، ما در تشکیلات خود 6 پرینسیپ ماندیم برای پیشبرد کاری خودمان. یکی از اون پرینسیپ ها این اون است که ما مخفی بودن معلومات‌های میزوجان رو در قدم اول موندیم. یعنی وقتی ما معلومات‌های خود رو جمع کردیم، در اونجا هست خاراکتریستیک میزوجان. یعنی سن سال میزوجانی که قرضای خود گرفتند، علم معارفشون چی است، مثلا چند فرزند دارن، اولادار هستن یا نه، در کدام منطقه زندگی میکنن، ولیکن معلومات‌های شخصی مثل نام و نسب، مثل رقم پاسپورت اون رو ما نداریم. برای اینکه ما گفتیم که برای ما بسیار مهم که همین الیمنت ها باید مخفی باشن، برای اینکه وای مالکیت میزاج هست، مالکیت شخصی میزاج. همین طرح هم وقتی که ما حالا یک اکسپریمنت گذرانده استادیم، ما حالا داشتیم که از همین تلفن موبیلی میزاجان تا اون اینکه بعضی معلومات رو گرفته بعد قرار کنیم با این کس پیشنهاد کنیم یا نه قرض رو. ولی در اینجا سوالهای اتیکی بسیار هستن. کدام معلومات رو ممکن گفتن یا نه؟ البته با اجازت، درست. این مثل فیسبوک یا واتساپ وقتی که ما می‌داریم میپرسد که در آغاز که شما راضی هستید، یگان کس نمیخواند و همین چیز باور کنید، همون میگن کلیک کرده. اما میخوایم که همین رو مردم رو اول معرفت نگوش رو بداریم، اوید مالکیت شخصی خود در همین اقتصاد رقمی و وقتی که معلومات رو جمع میکنیم ما میخوایم که آدمان دونند که کدام ما معلومات رو از آنها جمع کرده استادیم، کدامش با ما راضی میدیم، کدامش رو نه. برای همین پرینسیپ کاری ما اون است که همین سوال‌های اتیکی بسیار هم مهم هستند برای ما. وقتی لابراتوری ذهن انسانی رو تشکیل کردیم، ما گفتیم اگر ما همین چیز رو تشکیل نکنیم، این پس از 15-20 سال میشود و خلاص. از این تاجیکستان یا اونجا نمیره، باید شود. لیکن ما اگر بروقتر این چیز رو کنیم، ما میتونیم که انمون نابرابری که هر سال زیاد شده است، اون رو کم کنیم. این است فلسفه کاری ما. عزیز آینده نزدیک ما رو چی انتظار است؟ مثلا ما اگر 15 سال قبل نگاه کنیم در باره شبکه اجتماعی معلومات نداشتیم. پس از 10 سال آیا ذهن انسانی یک جزئی جدا نشونده حیات همه‌روزه ما خواهد بود و با اندیشه شما آیا ما در کوچه‌های دوشنبه سیر و گشت رابطه‌ها رو می‌بینیم؟ شما زیر کردید که 15 سال پیش ما درباره مثلا شبکه‌های اجتماعی وجود داشتنش فهمیش نداشتیم. اکنون
як мисоли бисёр хуб аст барои он ки 15 сол пеш масалан дар кишвари мо иқам паҳн набуданд шабакаҳои иҷтимоӣ вале лекин онҳо аллакай дар давлатҳои ғарбӣ буданд вуҷуд доштанд анамин тар ҳам имрӯз зеҳни суннӣ вуҷуд дорад дар давлатҳои пешрафта мо онро дар ватан ҳоло неда истодем акнун масалан скоринг дар бонкҳо дигар дигар шуда истодааст ва пас аз 10 сол ман боварӣ комил дорам ки анамун орзуе ки мо дорем оиди самаранок гардидани иқтисодии кишвар ҷойҳои кори навро таъсис кардан ва инчунин тоҷикистонро табдил додан ба маркази зеҳни суннии осиёи марказӣ маънош чӣ мешавад маънош он мешавад ки як орзуе ки аз тоҷикистон ба муҳоҷират ба кишварҳои хориҷӣ нараванду аз кишварҳои хориҷӣ ба муҳоҷират ба тоҷикистон омада дар сояи зеҳни суннӣ кор кунанд анамин орзуи мо ба назари ман амалӣ мегардад агар мо ба ҳадафҳои худ расем ва ин он аст ки дар соли 2030 умедворам мо ё пас аз он дида метавонем дар кишвар мо барои амалӣ шудани ин ниятҳои некатон ба шумо барори кор ташаккури зиёд умедворем ки боз дар оянда оиди барномаҳои нави дигаратон боз нақшаҳои нави дигаратон барои хонандаҳо ва бинандаҳои худамон боз суҳбат хоҳем кард.